салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. эмомалӣ раҳмон пешвои сулҳофар баргузории ҳамоиши илмию маърифатӣ бо чунин унвон дар шаҳри душанбе. баргузории ҳамоишҳои илмию маърифатӣ дар ноҳияҳои шаҳри душанбе. шарҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин замина. марҳилаи нави сиёсати давлатии шаффофият дар соҳаи шаҳрсозӣ, насби QR-рамзҳои махсус дар даромадгоҳҳои майдонҳои сохтмонӣ дар шаҳри душанбе. санаҳои 21-22 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия сафари корӣ анҷом доданд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вохӯрии ғайрирасмии роҳбарони давлатҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. ҳамзамон дар доираи сафар ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой супорида шуд. дар ҳошияи нишасти ғайрирасмии давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин баргузор гардид. дар мулоқот ҷанбаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба миёни Тоҷикистон ва Русия баррасӣ шуд. 22 декабри соли 2025 дар ҳошияи нишасти ғайрирасмии сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин баргузор гардид. дар мулоқот ҷанбаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба миёни Тоҷикистон ва Русия баррасӣ шуд. зарурати рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар доираи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ таъкид гардид. сарони давлатҳо куштори бераҳмонаи шаҳрванди 10-солаи Тоҷикистон Қобилҷон Алиевро шадидан маҳкум карда, зарурати тафтишоти беғаразонаи ин ҷиноят ва ба ҷавобгарӣ кашидани ҳамаи гунаҳкоронро таъкид карданд. президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва наздикону пайвандони Қобилҷон Алиеви Фавтида ҳамдардии амиқ баён намуда, таъкид дошт ки чунин амалкардҳои террористӣ бахусус нисбати кӯдакон аз доираи фаҳмиши инсонӣ берун аст. Уважаемый Эмомалӣ Шарипович, еще раз хочу вас поблагодарить за то, что приняли приглашение, приехали. Но начать нашу двустороннюю встречу хотел бы со слов искреннего соболезнования и вам, и семье мальчика из Таджикистана, который погиб несколько дней назад. Совершение терактов в отношении детей – это особенно отвратительное преступление. Без всякого сомнения, следствие будет доведено до конца, и виновные, если их несколько человек, безусловно, будут наказаны в полном объеме. Повторяю еще раз, меня шокировало просто это преступление. Как уже сказал, преступления подобного рода вообще выходят за грань понимания, но если совершаются вот такие теракты, совершаются еще в отношении детей, то это вызывает особые чувства. Прошу передать самые искренние слова соболезнования семье погибшего мальчика. Большое спасибо, Владимир Владимирович. Во-первых, спасибо за приглашение и теплый прием. Конечно, то, что произошло, это неожиданно. Большое спасибо сами сейчас, чтобы тщательно со стороны наших правоохранительных органов расследование и виновные должны наказаны. Я надеюсь, что это будет на вашем контроле. Да, так и будет обязательно. Наши правоохранительные органы работают друг с другом очень тесно, и уровень доверия между ними очень высокий. Не сомневаюсь, что расследование будет полноценным, и мы будем держать в курсе того, что происходит, вас и ваших представителей из правоохранительных органов Таджикистана. сарони давлатҳо тасмим гирифтанд ки ба мақомоти дахлдори ҳарду ҷониб дастур диҳанд то ҳамкорӣ дар мубориза бо чунин амалҳои зӯроваронаро тақвият диҳанд ва дар ин самт чораҳои фаврӣ андешида шаванд. пас аз анҷоми сафари корӣ дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ба ватан баргаштанд.
23 دکبر در کمیته اجرایی مرکزی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان با مناسبت با جایزه بین‌المللی صلح به نام لو تالستوی سرفراز شدن پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همایش حزبی تحت عنوان امامعلی رحمان پیشوای صلح آفر برگزار گردید. گزارش در این باره. дар чорабини мазкур муовини якуми раиси ҳизби халқии демократи тоҷикистон маликшо неъматзода, намояндагони академияи миллии илмҳои тоҷикистон, маркази омӯзишии мактаби давладории эмомалӣ раҳмон, раёсати таъмини амнияти иттилоотии маркази тадқиқоти стратегия назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, аъзои кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократи тоҷикистон, кормандони масъули дастгоҳи кумитаи иҷроияи марказӣ, гурӯҳи таблиғотӣ аз соҳиби аъзои фаъоли ҳизби халқии демократи тоҷикистон, роҳбарият ва кормандони масъули кумитаҳои иҷроияи ҳизб дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, роҳбарони намояндагони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ иштирок намуданд. Ҳамоишро муовини якуми раиси ҳизби халқии демократи тоҷикистон Маликшо Неъматзода ифтитоҳ намуда, иброз дошт, ки санаи 21 декабри соли равон мардуми шарифи мамлакат шоҳиди бевосита боз як рӯйдоди муҳими таърихӣ гардиданд. Дар ин рӯз дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия маросими бошукӯҳи сарфарозгардонӣ бо ҷоизаи байналмилалии сулҳ ба номи Лев Толстой баргузор гардид. Дар фазои тантанавӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарони давлатҳои Узбекистон ва Қирғизистон бо ин ҷоизаи бонуфуз қадрдонӣ шуданд. Маврид ба тазаккур аст, ки сарони се давлат дар соли 2025 барои саҳми бузург дар таҳкими сулҳ, амният ва ҳамкории созанда дар минтақаи Осиёи марказӣ сазовори ин мукофоти баланд эътироф гардиданд. пешвои мардумсолору маҳбуб, ваҳдатофар ва муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки худ меъмори сулҳи тоҷикон ва эҳёгари сулҳу субот дар минтақа аст, мураккабии ин ҷараёни ҳаётофаринро дар таҷрибаи амалӣ дониста, изҳор доштанд, ки ҳар қадар ки мо пешравем, сарчашмаи асосии пешрафти халқи мо бештар аён мегардад, ки он сулҳи пойдор аст. Танҳо сулҳ асоси пешрафти ҷомеа аст ва танҳо дар шароити сулҳу субот аз неъматҳои тараққиёти ҷаҳонӣ баҳравар шудан мумкин аст. Сулҳ ба кулли арзишҳои дигари инсонӣ маънӣ ва маром мебахшад. Сипас дигар иштирокчиён андешаҳои худро оид ба ин рӯйдоди муҳими таърихӣ ва хизматҳои беназири президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои маҳбуби миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократи тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст, ибрози ақида намуданд. давоми беш аз 10 рӯз вакилони маҷлиси намояндагон бо интихобкунандагон вохӯрда доир ба нуктаҳои муҳими паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, санадҳои меъёрии ҳуқуқе, ки мақоми олии қонунбарории мамлакат қабул кардааст, суҳбат менамоянд. чунин як чорабинӣ дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур созмон дода шуд. зилми чорабинии вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва фаъолони ин ноҳияи пойтахт ширкат намуданд. дар баромади муовини якуми раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Шоҳиён Шермуҳаммад қайд гардид, ки паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилии хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати муҳими стратегӣ, самтҳои асосии рушди иҷтимоию иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангии кишварро муайян менамояд. иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар паём аз ҳар як шаҳрванд ҳисси баланди масъулият, худшиносии миллӣ ва саҳми фаъолро талаб менамояд. риояи қонунгузорӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, мустаҳкам намудани робитаи давлат ва ҷомеа ва таъмини суботу амнияти иҷтимоӣ аз вазифаҳои муҳим мебошанд, ки дар паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардиданд. зимни баромади иштирокчиён қайд карда шуд, ки соли 2026 барои мардуми шарафманди тоҷик соли таърихӣ ба ҳисоб меравад, зеро таҷдил аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ маҳз дар ҳамин сол рост меояд. истиқлоли тоҷикистон имсол 35-сола мешавад ва дар ин муддат тамоми қишрҳои ҷомеа ҷиҳати истиқболи сазовори ин санаи муқаддас заҳмат кашида, корҳои бузургро анҷом доданд. аз 29 000 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашн ба нақша гирифта шуда то имрӯз 26 000-ашон ба истифода дода шуданд, ки беш аз 70% онҳо аз ҳисоби соҳибкорон ва шаҳрвандон мебошад. зимни паём пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба таҷдили 35-солагии истиқлол пешниҳод намуданд, ки соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ба ифтихори ин ҷашни муқаддас ва бузурги миллӣ эълон карда шавад. бо ишора ба таъкиди пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
қайд шуд ки бузургии мо дар ваҳдат аст ва танҳо тавассути ваҳдату ягонагӣ мо метавонем ба ҳамаи нияту орзуҳои нек бирасем. бо ташаббуси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳошияи паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки санаи 16 декабри соли равон ироа гардид, ҳамоиши занону духтарон таҳти унвони «Занон дар меҳвари паём» доир гардид. Гузориш дар ин бора. дар ҳамоиши занон дар меҳвари паём раисони шӯрои занони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, сардорони раёсат, дастгоҳи марказии кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мудирони шуъба ва бахшҳои кор бо занон ва оилаи вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, шаҳру ноҳияҳои Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат, Рудакӣ, Варзоб ва шаҳри Нав иштирок намуданд. Қайд гардид ки паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакат барои таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисоду саноат, амният, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, илму маориф, дар умум оид ба рушди тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа ва ба миён гузоштани вазифаҳои мушаххас ироа гардид. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки мо нақши бонувону занон ва духтарони бо нангу номуси ватанро дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа ҳамеша қадрдонӣ мекунем ва саъю талоши онҳо ба хотири бунёди ояндаи ободу осудаи кишварамон ифтихор дорем. Иброз шуд ки масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон ва тарбия кардану ба вазифаҳои роҳбарикунанда, таъйин намудани бонувону духтарони лоиқадманд дар маркази диққати ҳукумати мамлакат қарор дорад ки ин сиёсатро дар оянда низ идома медиҳанд. Ширкатдорон баён доштанд ки дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон силсила чорабиниҳои маърифатию иттилоотӣ ва тарғиботию ташвиқотиро дар байни аҳолӣ роҳандозӣ менамояд. мақсад аз баргузории ин ҳамоиш ин расонидани нуқтаҳои асосии паёми президенти кишвар, асосгузори сулҳ ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ва албатта чӣ хеле ки мо медонем зан модари тоҷик имрӯз мавқеи махсуси худро дар ҷомеа дорад ва нақши dastoни онҳо дар тамоми соҳаҳо дида мешавад. дар идома зикр шуд ки паёми навбатии пешвои муаззами миллат барои занону бонувони кишвар дурнамо ва раҳнамои фаъолияти ҳаррӯзаашон мебошад. иштирокчиёни ҳамоиш иброз намуданд ки мо занонро зарур аст ки ҷавобан ба дастгирию ғамхорӣ ва эътимоди сарвари давлат кӯшиш ба харҷ диҳем ва аз шароити фароҳмоварда истифода бурда сазовори боварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бошем. имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе татбиқи сиёсати давлатии шаффофият дар соҳаи шаҳрсозӣ ба марҳилаи нави амалӣ ворид гардидааст. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати таъмини шаффофияти равандҳои сохтмонӣ, ҳимояи ҳуқуқи ҳиссагузорон, пешгирии ҳолатҳои фиребхӯрии шаҳрвандон ва рақамикунонии соҳаи шаҳрсозӣ чораҳои мушаххас амалӣ шуда истодаанд. Валиҷон Шарифзода ва Искандари Додарбек мавзӯъро идома медиҳанд. давоми солҳои охир дар пойтахти мамлакат бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо вусъат идома дорад. яке аз ҳадафҳои асосии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва соҳибкорони ватанӣ ин муҳайё намудани шароити арзандаи иқомат ба сокинони пойтахт мебошад. дар асоси нақшаи генералии шаҳр имрӯзҳо дар гӯшаву канори пойтахт сохтмони биноҳои истиқоматии баландошона идома дорад. аз ҷумла дар бурӯши кӯчаҳои Садриддин Айнӣ ва академик Адҳамов аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати сохтмонии бинокорон сохтмони бинои баландошонаи истиқоматии 27 ошона бо ҷойгир намудани марказҳои савдо то ошонаи чорум идома дорад. бо бунёди чунин иншооти истиқоматӣ ва тиҷоратӣ ба ин гӯшаи пойтахт симои зебоу назараво зам хоҳад гардид. дар ҳамин замина корумандони сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе ба насби QR-кодҳои махсус дар даромадгоҳҳои майдонҳои сохтмонӣ ва шӯъбаҳои фурӯши биноҳои истиқоматии баландошона оғоз намуданд. ин иқдом ба ҳар як шаҳрванд имконият медиҳад ки пеш аз харид ё бастани шартномаи ҳиссагузорӣ мустақилона ва фавран маълумоти расмии марбут ба сохтмонро санҷанд. барномаи мазкур барои гирифтани маълумоти дақиқ ва шаффофияти фаъолияти сохтмончиён ҳамзамон ҳимояи ҳиссагузорон дар раванди корҳои сохтмонӣ хеле мусоидат менамояд. бояд қайд намоем ки дар барнома маълумотҳои дақиқ вобаста ба доштани бино оид ба иҷозати сохтмон, доштани лоиҳаи тасдиқшуда, хулосаи экспертиза ва ҳамзамон иҷозат оид оғози корҳои сохтмонӣ дода мешавад. ин маълумотҳо асос мешавад ки ҳиссагузорон метавонанд дар асоси ҳуҷҷатҳои мавҷуда барои
حصه‌گذاری کردن در منزل‌های استقامتی از معلومات‌های استفاده برده شرطنامه‌ها رو اساسناک به امضا رسانند. همزمان معلومات‌های مذکور در اساس قرارهای قبول شده با نوبت مهلت و رفت کارهای ساختمانی از طرف سرریاست نظارت و اداره کرده می‌شود. бо сканер намудани QR-кодҳо тавассути телефони мобилии шаҳрвандон вориди низоми ягонаи электронӣ cw.memor.pro мегарданд. ин платформа манбаи расмӣ ва боэътимоди иттилоот дар бораи сохтмонҳои биноҳои иstiqomatии баландшона дар шаҳри Душанбе буда тамоми ҳуҷҷатҳои пеш аз сохтмониро дар шакли шаффоф пешниҳод менамояд. дар як лаҳза истифодабаранда метавонад мавҷуд будани ҳуҷҷатҳои заруриро аз қабили қарори лоиҳакашӣ, мувофиқаи нақшаи кул, шиносномаи бино, хулосаи экспертиза, қарори иҷозати сохтмон ва иҷозати оғози корҳои сохтмониро санҷанд. ҳамзамон масъалаи муҳим мутобиқати блоки мушаххаси бино, масалан блоки А ва блоки Б ба рӯйхати блокҳои иҷозатдодашуда низ дақиқ нишон дода мешавад. Система инчунин бо механизми огоҳкунанда муҷаҳҳаз буда дар ҳолати нопурра будани ҳуҷҷатҳо бо нишонаи сурх шаҳрвандонро ҳушдор медиҳад. ин тадбир ба пешгирии хатарҳои ҳуқуқӣ ва молиявӣ мусоида намуда фарҳанги сармоягузории огоҳонаро дар ҷомеа тақвият мебахшад. татбиқи чунин равандҳои рақамӣ шаҳодати он аст ки пойтахти кишвар дар роҳи шаҳрсозии муосир масъулиятнок ва шаҳрвандмеҳвар қадамҳои устувор мегузорад. зеро рушди устувори шаҳр танҳо дар сурати имконпазир аст ки он бар пояи қонун, шаффофият ва эътимоди мутақобила бунёд ёбад. ҳамасола дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе озмуну чорабиниҳои гуногун ташкил карда мешавад ки қисме аз онҳо барои кормандони васоити ахбори омма нигаронда шудааст. Зимни як тадбир дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ғолибони озмуни беҳтарин маводи телевизионӣ, матбуотӣ ва радиоӣ дар бораи шаҳри Душанбе қадрдонӣ шуданд. бо мақсади таҳкими ҳамкории намояндагони васоити ахбори омма бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, инъикоси дастовардҳои шаҳри Душанбе ва тарғиби идеяи созанда давоми чанд сол аст ки озмуни беҳтарин маводи телевизионӣ, матбуотӣ ва радиоӣ дар шаҳри Душанбе ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. Зимни якчорабинӣ дар толори маҷлисии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо роҳбарии муовини раиси шаҳри Душанбе Тоҳирзода Меҳриддин озмуни беҳтарин маводи телевизионӣ, матбуотӣ ва радиоӣ дар бораи шаҳри Душанбе ҷамъбаст гарида ғолибон қадрдонӣ шуданд. бисёр хушнуду сарфарозем ки имрӯз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе лоиқ донистанд дар ин озмуни шаҳрӣ моро сазовори ҷои якум бидонанд ва ман бисёр изҳори сипосу миннатдории худро ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мерасонем. ин як рӯҳияи бисёр ҳам болида барои мо дар анҷоми соли 2025 гардид ва мо талош мекунем ки тамоми дониш, маҳорат, завқу салиқаи эҷодии худро вобаста ба инъикоси зебоӣ, пешрафт, рушду нумӯи пойтахти гулбадобонамон шаҳри Душанбе бозам равона кунем. имсол дар озмун рӯзноманигорони шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ва намояндагони рӯзномаву ҳафтаномаҳо маводи гуногунро вобаста ба фаъолияти сохторҳои шаҳрӣ ва дар умуму дастовардҳои шаҳри Душанбе бо роҳбарии раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод намуданд ки бозгӯи рушду пешравии пойтахт давоми солҳои охир мебошад. ташкили чунин чорабиниҳо барои ҳамкориҳои судманди васоити ахбори омма заминаи мусоид фароҳам менамояд. баъд аз натиҷагирии ҳайати ҳакамон озмуни хонандагони синфҳои 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе ки барои дарёфти ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон роҳандозӣ гарида буд ҷамъбаст шуд. ғолибон дар вазъияти тантанавӣ дар раванди як ҳамоиш қадрдонӣ гардиданд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. баъд аз ҷанбасти озмун олимпиадаи хонандагони синфҳои 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе барои дарёфти ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон даври ниҳоии он доир гардид. дар маросими ҷанбасти озмуни мазкур намояндагони маркази миллии таҳсилӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, роҳбарияти донишгоҳ ва ғолибони озмун иштирок намуда оид ба баргузории ин гуна чорабиниҳои судман ва барои хонандагон лозим изҳори сипос карданд. изҳор гардид ки олимпиада дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои бесолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ шуда. ҳадафи асосии он дарёфт, дастгирӣ ва рушди истеъдодҳои ҷавон, баланд бардоштани сатҳи донишу ҷаҳонбинӣ ва таҳкими шавқу ҳавасмандии хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ мебошад. инчунин олимпиада барои омодасозии хонандагон ба таҳсилоти олии касбӣ ва интихоби дурусти ихтисос заминаи мусоид фароҳам меорад. баргузории чунин чорабиниҳои илмии озмунӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ барои рушди устувори соҳаи маориф аҳамияти махсус дошта, ба татбиқи
сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди илму маъриф, омода намудани кадрҳои баландихтисос, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи донишандӯзӣ, навоварӣ ва рақобатпазирӣ мусоидат менамояд. Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ҳамчун муассисаи пешрафтаи таҳсилоти олӣ ҳамеша ҷонибдори дастгирии хонандагони болоиқат буда, бо роҳандозии чунин олимпиадаҳо барои пайвастани илми мактабӣ ба таҳсилоти олӣ ва таҳқиқоти илмӣ саҳми назар аст мегузорад. Сипас дар вазъияти тантанавии маросими қадрдонии ғолибон доир шуд. Маврид ба зикр аст ки олимпиадаи мазкур аз рӯи фанҳои математика, физика, химия, география, биология ва технологияи иттилоотӣ баргузор гардида ба ғолибони ҷойҳои сеюм 1000 сомонӣ, ҷойҳои дуюм 2000 сомонӣ ва ба ғолибони ҷойҳои якум бошад 3000 сомонӣ ва ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон тақдим карда шуд. Бояд ёдовар шуд ки ғолибони озмун олимпиадаи мазкур ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд, ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ба таври ройгон қабул карда мешаванд. Баргузории чунин озмунҳо олимпиадаҳо дар ҳавасмандии ҷавонону наврасон ва бештар овардан ба илмҳои дақиқ замина гузошта, дар татбиқи барномаҳои давлатӣ дар самти илмҳои дақиқ мусоидат менамояд. бо роҳандозӣ намудани тадбирҳои мусоидаткунанда аз ҷониби сохторҳои дахлдори шаҳрӣ ва дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ чун солҳои қаблӣ имсол низ бозори истеъмолии пойтахт дорои маҳсулоти фаровон буда нархи он мӯътадил ба назар мерасад. гузориши ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон яке аз марказҳои дар пойтахт мебошад ки дар таъмини сокинон ва дигар бозору марказҳои савдои пойтахт бо маҳсулоти тару тоза ва хушсифат нақши бориз мегузорад. зеро ин бозор бо 70 хуҷагии деҳқонии истеҳсолкунандаи маҳсулоти ватании шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ шартномаи ҳамкорӣ бастааст ва номгӯии зиёди маҳсулоти кишоварзиро пешниҳоди муштариён менамояд. ҳамзамон зимни суҳбат роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон қайд намуд ки барои бемамоният фаъолият намудани соҳибкорон тамоми дӯкону марказҳои савдо таъмиру рангубор гардиданд. инчунин минтақаҳое ки бе болопӯш буданд пурра дар муддати муайян гардида ба таври замонавӣ табдил дода шудааст. имрӯз дар ин бозор нархи маҳсулоти ниёзи аввалия мӯътадил нигоҳ дошта шудааст. айни замон дар растои бозор маҳсулоти гуногуни кишоварзиву агросаноатӣ фаровон мебошад. масъулин зикр намуданд ки бо мақсади таъмини фаровонии бозори истеъмолии сокинон дар асоси шартномаи ҳамкорӣ бо хуҷагиҳои истеҳсолии мамлакат аз ҷониби маъмурияти корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон ҳамарӯза миқдори зарурии маҳсулоти ниёзи аввалия захира ва ба муштариён пешниҳод карда мешавад. яке аз маҳсулоти серталабот дар ҳама бозорҳои пойтахт ин гӯшти чорво мебошад ки дар ин бозор зиёда аз 22 нуқтаи фурӯши гӯшт мавҷуд аст ва ҳамаи дӯконҳо бо нархи 75-80 сомонӣ гӯштро ба фурӯш гузоштанд. танзими нарх низ дар дӯконҳои гӯштфурӯшӣ аз ҷониби роҳбарияти бозор пайваста назорат карда мешавад то худсарона болоравии нархи гӯшт пешгирӣ гардад. маврид ба зикр аст ки таъмини бозори истеъмолӣ аз масъалаҳое мебошад ки аз масъулини бозорҳо масъулияти ҷиддиро тақозо менамояд. фаровонии маҳсулоти хушсифат ба коҳиш додани нархи маҳсулоти кишоварзию полизӣ мусоидат намуда дар самти дастрасӣ доштани сокинон бо анвои гуногуни маҳсулоти ниёзи аввалия замина мегузорад. дар баробари ин масъулини бозор зикр намуданд ки дар фасли зимистон кӯшиш менамоянд ки сокинони пойтахт бо маҳсулоти хушсифат ва тару тоза таъмин бошанд. федератсияи байналмилалии футбол радабандии ниҳоии дастаҳои миллиро барои соли 2025 нашр кард. тибқи рӯйхати навшуда дастаи миллии Тоҷикистон дар ҷойи 101 қарор дорад. дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта дастаи мо мавқеи худро беҳтар карда аз ҷойи 104 боло баромад. дар соли 2025 тими миллии Тоҷикистон 10 бозӣ анҷом дод ки 6 ғалаба, 2 мусои ва 2 бохтро ба қайд гирифт. ҷалсаи пеш аз бозии давраи шашуми марҳилаи гурӯҳи Лигаи чемпионҳои 2 Осиё миёни дастаҳои Гоаи Ҳиндустон ва Истиқлоли Тоҷикистон баргузор гардид. Футболбозони Гоа бо пироҳанҳои зарди норинҷӣ ва дастаи Истиқлол бо либосҳои сафед ба майдон мебароянд. оғози рақобат миёни дастаҳои Гоаи Ҳиндустон ва Истиқлоли Тоҷикистон 24 декабр соати 21 ба вақти Душанбе аст. тамошобинони азиз, саҳифаи варзишии барномаро манзури шумо мегардонем. 27 декабр Лигаи футболи Тоҷикистон ҷиҳати ҷамъбасти мавсими соли 2025 маросими тантанавии супоридани ҷоизаҳоро дар маҷмаи Коҳи Суруши шаҳри Душанбе баргузор мекунад. чорабини соати 9 оғоз мешавад. дар ин маросим ғолибон ҷоизаҳои инфиродӣ дар Лигаи Олии Тоҷикистон, мусобиқаи ҷавонон ва Лигаи Якум эълон карда мешаванд. дар маҷмӯъ аз рӯи 18 номинатсия ғолибон қадрдонӣ мегарданд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонободу сарбаланд бошед.